салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд тоб хабарҳои варзиширо бароятон мегӯяд. оғоз мекунем. хабарҳои нав аз замонҳои кӯҳна. пеш аз оне ки онро барои шумо расонаӣ кунам, суол доданам ки мабодо ҳангоми сайругашт дар кӯчаҳои Душанбе Месси ё Роналдо аз пешатон барояд мешиносед? шояд шиносед, аммо бовар намекунед. ба ҳамин монанд як ҳодисаи аҷибе дар бозиҳои Евро 2020 ба миён омад. пеш аз бозии мунтахабҳои Португалия ва Венгрия, як корманд ё худ муҳофизи майдон Криштиану Роналдоро нашинохт ва ӯро маҷбур сохт то варақаи бақайдгирӣ ё худ аккредитатсияашро нишон бидиҳад. одатан дар бозиҳои муҳим ҳангоми воридшавии футболбозон ба майдон кормандон ва муҳофизон ба сифати боварӣ аз онҳо ин варақаро дархост намекунанд. дар ин бозӣ баръало мушоҳида карданд ки муҳофиз ба Роналдо шубҳа кард ва ӯро манъ карду варақаи бақайдгирӣ дархост намуд. гуфта мешавад ки баъди варақаро нишон додани Роналдо муҳофиз аз ӯ узр пурсидааст ва ин муҳофиз ба ҳамтоён ва атрофиёнаш қазияро чунин шарҳ додааст ки Роналдо никоби тиббӣ дошт ва ман ӯро дуруст шинохта натавонистам. дар ин бозӣ Роналдо ду гол зад ва фикр мекунам муҳофиз фаҳмид ки Роналдо кӣ аст. Серхио Рамос, ҳамакнун собиқ капитани Реал, дирӯз маросими хайрбоди худро бо дастаи шоҳона баргузор кард ва дар охири суханҳои видеоияш эҳсосоти худро дошта натавонисту гирья кард. суханҳои охирини Рамосро гӯш андозед. ахиран вақташ омад. ин яке аз сахттарин лаҳазоти зиндагии ман аст. вақти бо Реал то охирӣ гуфтан омад. ман мехостам дар майдони Сантьяго Бернабеу бо кулли мухлисон хайрухуш намоям. ташаккур ба Реал. ин ҷо абадан дар қалби ман хона дорад. марҳилаи боварнокардании ҳаёт, волотарин фурсатҳои зиндагии ман акнун ба итмом расид. баъди ин марҳилаи умедҳо ва сохтани оянда оғоз мешавад. мехоҳам оянда исбот намоям ки ба чӣ қодирам ва ба осорхонаи хурди худ боз як ҷоизаи нав ворид созам. ташаккур барои ҳамааш. ин маросими видо нест, балки маросими боз во мехӯрем аст. чун дер ё зуд ман ба ин ҷо бармегардам. инро Рамос гуфту беихтиёр аз чашмонаш ашк рехт. кулли журналистону нафароне ки унҷо нишаста буданд бо кафкӯбӣ ӯро дастгирӣ карданд. рафтани Рамос барои мухлисони Реал воқеан дардовар аст, чун то ин дам ӯро ҳамчун лидери даста эҳтиром мекарданд. як мақоли олмонӣ аст ки рафтани оғози зиндагии нав аст. Роберто Карлос, собиқ футболбози дастаи Реал Мадрид, дар нишасти матбуотиаш гуфт ки Реал дер ё зуд ба форварди рус Артем Дзюба шартномаи ҳамкорӣ мебандад. шумо ба ин бовар доред? ба мухлисони Дзюба сахт нарасад? вақте ман сарлавҳаи ин хабарро хондам, гуфтам ки шояд ӯро яке аз ёрдамчиҳои мураббии дастаи бачагонаи Реал даъват мекарда бошанд. аммо мисле ки ин гап шӯхӣ нест. ӯ гуфтааст ки дар бораи Артем дар Реал маълумот доранд. ин ҳақ аст ки ман ӯро форварди пурқувват меҳисобам. ба ман писанд аст ки ӯ ҳам дар бозиҳои мунтахабӣ ва ҳам дар зенит масъулияти бузургеро ҳис мекунад ва бар уҳда мегирад. ӯ бояд кор кунад, ҳайрон созад ва ҳамеша ҳамин хел лидер боқӣ монад. шояд ва такрор мекунам ки шояд ӯро ба дастаи Реал ҳамчун ҳамлавар даъват намоянд, гуфтааст Роберто Карлос. ин андешаи Роберто Карлос аст. аммо баъди Рамос ба Реал нодаркор шудану рафтани Роналдо ҳеҷ бовар карда наметавонам ки Дзюбаро ба ҷои онҳо бубаранд. ҳоло шумо банди тамошои бозиҳои Евро ҳастед, аммо фаромӯш накунед ки дар Копа Америка низ Мессию, Неймару чандин футболбозони беҳтарини дунё футбол доранд. дар даври дуюми марҳилаи гурӯҳии чемпионати мазкур, аниқтараш дар бозӣ миёни мунтахабҳои Бразилия ва Перу, Неймар барои мухлисон як ба истилоҳ шоу ба саҳна гузошт. дар як эпизоди ин бозӣ ситораи машҳури бразилӣ яку якбора бар муқобили 4 бозигари инкҳо рӯбарӯ шуд ва ин 4 бозигар аз нағмаву ҳилаҳои ба худ хоси Неймар раҳоӣ ёфта натавонистанду маҷбур шуданд ки ӯро ба замин афтонанд. Неймар ҳамчун идомадиҳандаи услуби ҷинго дар радифи чандин бозигарони дигари бразилӣ аз Пеле сар карда то Роналдиньо, Роналдову Кака дар бозиҳо аз ин услуб зиёд кор мегирад ва ба футбол зебоии аҷиберо ҳамроҳ месозад. дар ин бозӣ Бразилия Перуро бо ҳисоби 4-0 мағлуб кард ва Неймар ба задани як гол даст ёфту аз 68-ум голи худ дар ҳайати мунтахаб истиқбол гирифт. то рекорди Пелеро шикастан ба ӯ танҳо 9 голи дигар лозим аст ки ба ҷои Пеле дар ин омор лидер бошад. ҳамин рекордам шикаста шавад, дигар Пелеро ягон ҷои шоҳиаш намемонад. мо мавзӯи рафтанҳои Мессиро аз Барселона пӯшида карда будем, чун гуфтем тамом Месси дар Каталония боқӣ мемонад.
аммо мо ба ин боварӣ дорем ҳоло дар дохили бошгоҳ ин масъала ҳалли худро наёфтааст. Месси дар ҳамон хулосаи худ ки аз дастам меравам боқӣ мондаасту Жоан Лапорта ва кулли кормандони бошгоҳ барои ӯро дар даста нигоҳ доштан то ҳол нақшаву ниятҳои зиёдеро бо ҳам маслиҳат мекунанд. Аз Роналд Куман гумонам дирӯз пурсиданд ки ҳамин мавзӯи Месси чӣ шуд? Меравад ё не? Ҳоло ҳам дар ҷавоби ин суол одамони дохили бошгоҳ дудилаанд ва дақиқан чизеро намедонанд. Роналд Куман доир ба ин мавзӯъ гуфтааст ки ман медонам ки бошгоҳ бо тамоми нерӯ кор мекунад то дастаи рақобатпазиреро дар мусобиқаҳои аврупоӣ сохта бошад ки ба фарқ аз дастаи порина беҳтар бозӣ намояд. Мо ҳамавақт мегӯем ки Месси карьераи худро дар ин даста хотима мебахшад. Умедворам ки ин масъала ба наздикӣ ҳалли худро пайдо мекунад. Ман чунин меҳисобам ки ин кори ҳалшаванда аст ва ин хуштарин хабар барои мухлисони Барса хоҳад буд, гуфтааст Роналд Куман. Проблемаи ягонаи Месси ин маблағи маош аст ки ӯ намехоҳад маошаш на кам шавад ва на бурида шавад. Агар Барса ин масъаларо ҳамин сол ҳал карда тавонад, Месси боқӣ мемонад. Агар не, пас хуш омадед ба Париж. бо блогер рақобат кардани Флойд Мейвезер миллионҳо доллар ба хазинаи пулҳояш зам кард ва ин дигар ҳамтоёни ӯ ва разбгарони UFC ва ҳатто собиқ разбгаронро шавқманд мекунад ки барои пул ба чунин рақобатҳо розӣ шаванд. ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов ки куллан баргаштанро ба истилоҳи мурду ба гардан нагирифт, аз ӯ дар мавриди рақобати Мейвезер ва ютуб-блогер Логан Пол пурсон шуданд. ӯ гуфтааст ки ин ягон ҷои шаҳр надорад. бачаҳо ба ринг баромаданд ва пул кор карданд. тиҷорати тоза, рақобати онҳо ба фазои варзишӣ ҳеҷ алоқамандие надошт. ман ба ин ҳеҷ муносибате надорам. ман наметавонам гуфта ки бачаҳо ба рақобат набароед ва пул кор накунед. таваҷҷӯҳи мардумро ба худ ҷалб карданд, рақобат намуданд ва миллионҳо доллар даромад ба даст оварданд. ман ҳоло ба ин хел тиҷоратҳо рабте надорам, вале агар аз маблағи онҳо зиёдтар бидиҳанд, фикр мекунам, гуфтааст Ҳабиб Нурмагомедов. боз шумо мегӯяд Ҳабиб барои пул бар намегардад. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.